маҳдудиятҳо дар бораи муҳлати 180 рӯзи қаблан вуҷуд надоштанд. нафароне ки билет харидагиен якдонаи ё дудонаи дигар билет бихарен мо рӯзи финала аллакай аниқ мекунем. агар беҳуҷҷат бошен дар ҳамуҷа и бигем як кӯмак барои подписчикои худам руд сиёҳ тамошо накунед видеои маро охир. ширкати шифофармо барои шумо дорӯҳои безарар ва фоидаоверро тавсия медиҳад. миноксидил барои зиёд кардани риш ва мӯи сар, эпимедиумная паста барои зиёд кардани қувваи мард, инчунин дорӯҳо барои сангу намаки гурдаро нест кардан ва дорӯҳо барои фарбеҳ ё хароб кардан ва инчунин дорӯҳо барои нест кардани простатит. ҳатман аз номи канали мо муроҷиат кунед, тахфиф карда мешавад. рақамҳо дар рӯи экран. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. тамошобинони азиз, ҳатман дар видео лайк бимонед ва дар канали мо обуна бишед. ҳама рӯза хабарҳои нав метонед ки аз канали мо дастрас кунед. ахбороти нав баҳри шумо. қазоқистон қоидаҳои вурудро барои муҳоҷирон сангинтар кард. чӣ тағйир ёфт? қазоқистон қоидаҳои вуруд ва будубоши муҳоҷиронро тағйир дод. хабар медиҳад дафтари матбуоти вазорати корҳои дохилии Қазоқистон. шаҳрвандони кишварҳои узви иттиҳоди давлатҳои мустақил ки ба Қазоқистон омадаанд низ ҳамин тавр набояд давоми 180 рӯз беш аз 90 рӯз дар кишвар бошанд. гуфта мешавад дар изҳороти вазорат. маҳдудиятҳо дар бораи муҳлати 180 рӯзи қаблан вуҷуд надоштанд. пештар хориҷиён метавонистанд шартҳои будубошро бо роҳи тарк кардани Қазоқистон ва баргаштан сифр кунанд. яъне ҳар як шаҳрвандони хориҷие ки ба Қазоқистон ворид мешиданд метавонистанд ки баъди 180 рӯз аз ҷумҳурии Қазоқистон берун буброянд ва аз сари нав ворид шаванд, ҳуҷҷатҳои худшона дуруст кунанд. айни ҳол ҳамин чиз аз байн рафт. маҳдудиятҳои нав ба хориҷиёне ки бо раводид вориди кишвар шуданд ё иҷозаи иқомати муваққатӣ доданд дахл надорад. қоидаҳои нави вуруд аз 27 январ эътибор қувваи қонунӣ пайдо мекунад. тамошобинони азиз, ин буд як ахбороти нав ба маълумоти ҳамаи шумо расонидем. акнун ба хондани комментарияҳо шурӯъ мекунем. то охирша тамошо кунем то ба саволҳои худтон ҷавоб бигирем. дар ҳамиҷа оиди конкурсе ки дар канали мо рафтесай камтара гап мезанам. хоҳиш мекунам ки дастгирӣ кардана фаромӯш накунед. чӣ хеле ки медонед дар канали ма конкурс рафтесай 66 дона приз дора конкурси ма. шоҳҷоизааш 3 та мошин мебошад. нафароне ки билет харидагиен якдонаи ё дудонаи дигар билет бихарен мо рӯзи финала аллакай аниқ мекунем. нархи як дона билет 250 рубла дар бар мегирад. имрӯз аксия барои шумо мекунем ба 1000 рубл 10 дона билетон метиҳем. номерои ватсапе ки дар рӯи экран ҳаст, дар ҳамин номерои ватсап картаи Сбербанкам свизат кардагиай. карта ба номи Мунис меброяд. билетона харидорӣ кунед ва чектона дар ҳамин рақамҳои ватсап равон кунед. пагоҳ мо рӯзи финала аниқ мекунем, шанса аз даст натиҳем. имомов нависонда: акаи Сорбон двойной гражданин военни кафедраи Тоҷикистона хатм карда бошӣ, дар Россия ба кор меравад. дар ҳолате ки агар военни билет гирифта бошӣ, бале ба кор меравад. дигар дар Федератсияи Русия хизмат намекунед. мизро бобозода нависонда: ассалому алайкум ака, ба як савол ҷавоб диҳед. ман дастафкада кор мекунам, 3 та айгаи штраф дорам, ай пешиход штраф кардиам, ба ватан бурам веза махкам намекунанд, бачаҳо меган запрет мешавад, саломат бошӣ. дар ҳолате ки шаҳрванди хориҷӣ дар дохили Федератсияи Русия дар як сол зиёда аз 3 та административни правонарушения кунад, баъдан запрет на вез мекунанд. дар ҳолате ки шумо нарушения мекунед, ҳатман ҷаримаҳои худтона пардохт кунед, чунки барои худтон плюс мебошед. паҳлавон нависонда: ассалому алайкум акаи Сорбон, акаҷон дар Россия кредити телефон дошта бошӣ, Тоҷикистон равӣ, ягон проблема намекунанд дар уҷа. дар ҳолате ки ту Тоҷикистон ам миёй, метавонӣ аз ҳамиҷа пули телефонта споридан бигирӣ. дар ҳолати пардохт накардан баъдан метавонанд ки бо тариқи суд ба номи ту ягон ҳуҷҷат рӯӣ кунанд. огоҳинома мисол. мияги нависонда: ассалому алайкум, ман дар Санкт Петербург 5 мошид патент регистратсия надорам, метавонам Москва равам. тамошобинони азиз, ман як чиза ба шумо мисол меорам. шумо дар ҳар куҷои Федератсияи Русия қарор доштагӣ бошен, агар беҳуҷҷат бошен дар ҳамуҷа, дар рейдҳо дастгир кунанд, ба шӯъбаҳои милитсия бубаранд, доказат кунанд ки дар ҳақиқат регистратсия ва патент надорӣ,
автоматически запрет на въезд мешен, яъне ки депортатсиятон мекунанд. фарқ надорад, мисол ту дар Питери то Москвара бирай, агар ки тира дастгир накунанд ягон мушкилӣ намешавад. Вале дастгир ки кардан, ҳуҷҷат талаб ки кардан, аллакай бидонед ки дар чӣ ҳолате набошен депортон мекунанд. Ануш нависонда: ассалому алайкум акаи Сорбон, раҳмат барои видеоҳо. Ака, ҳамин саволи мада ҷавоб бите. Ака, паспорти сурхи Россия дошта бошӣ, заграни Тоҷикистон дошта бошӣ, аблава биқапа мебара ака дар Тоҷикистон. Дар ҳолате ки двойной гражданин бошен, шумо дар Россия хизмат накарда бошен, дар Тоҷикистон имкон ҳаст ки шуморо ба хизмат даъват кунанд. Ё дар Тоҷикистон хизмат кардагӣ бошен, имкон ҳаст ки дар Федератсияи Россия шуморо даъват накунанд. Лекин ба ҳар ҳол бояд мо миллати тоҷик, бояд мо ҷавонони тоҷик дар ватани худмон ҳифз кунем ва хизмат кунем. Барои ободии ватани худмон бояд мо ҳаракат кунем. Парпиев нависонда: ассалому алайкум ака, военни билет Россия дар Тоҷикистон кор мекунад ё ин ки не? Дар Россия хизмат карда бошӣ, военни билет гирифта бошӣ, бале, дар ҷумҳурии Тоҷикистон ба хизмат даъват намешавӣ. Расулов нависонда: ассалому алайкум акаи Сорбон, ма студент Тоҷикистон рамара аблава меқапа ё ҳуқуқ дора? Ҳамин саволамро ҷавоб де. Пешакӣ раҳмат. Дар ҳар куҷое ки шумо таҳсил мекунен, вақте ба ҷумҳурии Тоҷикистон миёен, аз донишгоҳтон маълумотнома бигирен, биёен ба хизмат бурдан намешен. Нурбек нависонда: ассалому алайкум акаи Сорбон, квота гирифта мешавад ё не дар соли 2023? Бале, дар соли 2023 мутобиқи қонуни Федератсияи Русия барои шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон квотаро зиёд кардаанд. Боз Заки нависонда: Трамп дурӯғгӯ шуда, ё ки хита умни дурак мегирӣ, наход ҳамин хушхабар бошад. И барои тира хушхабар набоша, барои баъзе аз одамҳоро хушхабар ҳастад. Яъне ки ма дирӯз як видео кардам, зиёда аз 100 та шаҳри Россияро нархномаҳои патентша пешниҳод кардам. И бигем як кӯмак барои подписчикои худам. Вале барои инами табори номардои бадбахт и хабари хуш нест. Руд сиёҳ тамошо наки видеои маро охир. Якутск нависонда: ассалому алайкум ака, хела суханҳои хуб дорӣ. Ма як савол дорам, илтимос ҷавоб де. Ма 3 сол меша дар Россия мебошам. Як соли охир ҳуҷҷат накардам. Билет гирам дар таможни, чӣ гап меша? Пешакӣ раҳмат. Вақте ки шумо таможни мегзарен, баъзе ҳолатҳои ҳастае ки аз шумо регистратсия талаб мекунанд, патент талаб мекунанд, мигратсиони карта ва ҳама чизоро талаб мекунанд. Дар ҳолате ки шумо ҳамин ҳуҷҷатҳоро дар ҳамон вақт пешниҳод накарден, баъдан метавонанд запрет на въезд кунанд. Вале баъзе ҳолатҳои ҳастае ки дар таможни гузаштан, мисол вақти паспорта печат мезананд, ҳамон мигратсиони картаро мегиранд аз дастат, печат мезананд, мегзарӣ меравӣ. Ҳабибов нависонда: ассалому алайкум ака, агар 27 сола шуда бошӣ, хизмат мебаранд? Нафароне ки 27 сола мешаванд, аллакай аз даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ озод мебошанд. Умед Саидов нависонда: салом ака, мара видварения кардагиянд, 3 сол шид дар Тоҷикистонум. Мара 10 000 штраф кардагиянд, дар ду қоғаз 5 000. Ма штраф маспорум, ҳуй мешава въездам ё ин ки не? Мутаассифона ҳуй намешава. Дар ҳолати видварения кардан имкон ҳаст ки ҳам штрафат кунанд ва ҳам запрет на въездат кунанд. Яку якбора тира ҳардуша кардагиянд, штраф споридан, въезди тира кушода намекунанд. HD нависондай: ранги саг меҷа ки чӣ меги қатъ беномус. Номеро тароӣ кун, чақчақ мекунанд, бо ҳақорат кардай. Ба худо қасам мехӯрам, номерома рӯй мекунам, адресома рӯй мекунам, инами табори зуро айдастон хок намеёра. Русиёи пато шумо дар комментария фақат гап мезанед. Хуршед нависонда: брат, просто ҳамара девона карден. Уже ҳами ғариб бачаҳо намедонанд кира бовар кунанд. Канали ма единствени канале ҳаст дар YouTube ки оиди қонуну ҳуқуқ ва уҳдадориҳои мардуми муҳоҷир каме ҳам боша хизмат мекунад ва ҳар як информатсияе ки ма ба мардум пешниҳод мекунам беасос нестай, бедалелу факт нестай. Кадоме ки ба канали ма ва ба барномаҳои мо бовар надоред, хубаш подписатсия кунед, тамошо накунед видеоҳои моро. Тамошобинони азиз, ба ҳамин барномаи имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. То видеоҳои оянда, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. RenderForest.com